هل الرجل يقوم بذاته؟ احنا النسوة بدون نساء يا اخواننا؟ عدم مؤاخذة؟ لا. аз ин рӯ мо ба мулҳид мегӯем, агар принсипҳои мантиқӣ вуҷуд надошта бошанд, пас ту чӣ гуна шарҳ медиҳӣ ки ҳама одамон ба ин принсипҳо боварӣ доранд, ки ин ба он далолат мекунад, ки ин принсипҳо барояшон як ҷузъи устувори ақлонӣ аст, балки ту ба ин принсипҳо дар воқеъ амал кардани худат ва одамонро чӣ гуна шарҳ медиҳӣ? ин мулҳид ба шумо ҷавоб дода мегӯяд, одам тавассути интихоби табиӣ ва инчунин ҷаишҳои тасодуфии эволютсионӣ, ки ба ин махлуқ ҳаёт ва бақо мебахшад, ташаккул ёфтааст. Пас кӣ метавонад ба мо кафолат диҳад, ки ҳамин ҷаишҳои эволютсионӣ метавонанд дар мо зеҳниро ташаккул диҳанд, ки ба идроки моҳияти чизҳо қодир бошад? мумкин ки ҳамин ақлҳо моро ба иштибоҳ андохта баъзе чизҳоро бароямон ҳамчун принсипҳои мантиқӣ ҷилва диҳанд, ҳарчанд дар асл онҳо танҳо хаёл буда. ақлҳоямон моро фиреб дода истодаанд, то барои мо бақоямонро таъмин созанд. яъне илҳод соҳибашро аз инкори оддии принсипҳои мантиқӣ боз ҳам дуртар бурда, ӯро ба шубҳа кардан ба дурустии идроки худи ақли инсонӣ бурда мерасонад. мо ба мулҳид мегӯем, ин хел бошад илҳоди ту тасдиқ мекунад, ки ақли ту метавонад туро ба иштибоҳ андохта ҳақиқатро ошкор накунад. пас чӣ тавр ту метавонӣ ба ақли худ бовар кунӣ? ту дар илҳоди худат мегӯӣ, ки ба ақл такя мекунӣ, ҳолонки ҳамин илҳоди ту ақлро бадном мекунад. бо вуҷуди ин ту гӯё мегӯӣ, ман ақламро тасдиқ мекунам, зеро ин ақли бадномшудаи ман ба ман хабар медиҳад, ки онро тасдиқ намоям. ин мушкили бузург дар атрофи дурустии ақл ҳатто дар худи Дарвин низ мавҷуд буд. ӯ дар ин масъала ҳайрон ва нигарон буданашро хабар дода гуфт, пас ман ҳамеша суоли таҳшатнок дорам, ки оё эътиқоди ақли инсон, ки аз ақли ҳайвонҳои дараҷаи поёнтар инкишоф ёфтааст, ягон арзиши дорад ё тамоман қобили қабул нест? аз ин рӯ хеле аҷиб аст, ки мулҳидон фикр мекунанд, ки ақлро эҳтиром менамоянд ва диндоронро ба паст задани он айбдор мекунанд, ҳолонки дар асл илҳод дар ниҳоят эътимодро ба дурустии худи ақл нест мекунад. мулҳид моро муттаҳам мекунад, ки ба пайомбарамон дуруду саломи Аллоҳ бар ӯ бод, ки бо ростгӯии худ маъруф буд, имон овардаем, ҳарчанд мо имони худро ба ӯ на бар асоси суханони ӯ дар бораи худаш, ки пайомбари худост, балки бар асоси ҳуҷҷатҳои берунӣ ба ростӣ ва нубуввати ӯ бино мекунем. дар айни замон мулҳид низ ақли худро, ки ба дурустии он ва ба ҳақиқат далолат карданаш шубҳа дорад, танҳо бо он далел тасдиқ менамояд, ки ақлаш ба ӯ маро тасдиқ кун гуфтааст. илҳод аз ин бумбасти эътимод ба ақле, ки метавонад дар хусуси моҳияти чизҳо фиреб диҳад, чӣ тавр баромад? илҳод ба ту посух дода мегӯяд, кӣ гуфт, ки чизҳо аслан ҳақиқати мутлақ доранд, то ақли моро аз онҳо дур кунад? ҳақиқати чизҳо ном чизе вуҷуд надорад. дар асл ин танҳо натиҷаи чизҳоро чӣ гуна эҳсос кардани одамон мебошад. гӯё чизи беранге вуҷуд дорад, ки ҳар кас ранги онро ба таври худ дида метавонад ва касе наметавонад дигареро ба роҳ додан ба иштибоҳ айбдор кунад, зеро ҳеҷ кас наметавонад иддао кунад, ки дигаре мухолифи ҳақиқат аст, чунки ҳар чизе, ки ҳақиқат номида мешавад, он танҳо натиҷаи мантиқи инсонӣ мебошад, ки бидуни мо ҳеҷ арзиши надорад. барои фарқи байни ҳақиқати мутлақ ва ҳақиқати нисбиро дарк карданамон, бояд гӯем, ки ҳақиқати мутлақ чунон ҳақиқате мебошад, ки аз назари хориҷӣ вобаста нест, балки ин хусусияти дохилии чиз аст. яъне баъди баёни он мо ба гуфтани ин ба назари фалоне аст муҳтоҷ намешавем. масалан, ҳангоме ки мо чунин хатро хате дар экран мекашем ва касе мегӯяд ин ду хат аст, мо ба ӯ мегӯем ту иштибоҳ мекунӣ, зеро ба ҳақиқати мутлақ мухолифат мекунӣ ва ин ҳақиқат он аст, ки инҷо танҳо як хат вуҷуд дорад. аммо вақте мепурсем, ки оё ин хат дар экран фаҳмо аст, ҷавоб чунин мешавад: фаҳмо ё нофаҳмо будани он мутлақ нест, зеро агар он барои ҷапониҳо фаҳмо бошад, барои дигарон фаҳмо нест. силсилаи натиҷаҳое, ки инкори ҳастии Аллоҳ боиси он шуд, бо он хотима ёфт, ки ҳар як чиз нисбӣ эътибор карда мешавад. маҳз ҳамин чиз барои гуфтаҳои зерин муҳити муносиб ба вуҷуд овард. ҳеҷ кас ба ҳақиқат расида наметавонад. ҳақиқати мутлақ вуҷуд надорад ва ҳақиқат танҳо нисбӣ мешавад. ҳақиқат дар назди онҳо бо он сабаб нисбӣ эътибор
карда мешавад, ки эътирофи ҳақиқати мутлақ ва моҳияти чизҳо лозим мегардонад, ки мавҷудияти қонунҳои ҳастӣ ва зоте ки онҳоро гузоштааст эътироф гардад. Инчунин он тақозо мекунад, ки мавҷудияти принсипҳои мантиқӣ ва зоти дар инсон чизи ба барнома монандро ҷой дода эътироф гардад. ин бошад чизест, ки онҳо тамоман намехоҳанд эътироф кунанд. аммо дар баробари ин иддаи аз фарзандони мусулмонон ибораи ҳақиқати нисбиро чунон ба забон меоранд, ки гӯё он нишонаи инкишофу хират бошад, дар ҳоле ки онҳо на асоси онро медонанд ва на оқибати онро. ба касе ки ин ибораро ҳеҷ кас ба ҳақиқати мутлақ расида наметавонад ба забон меорад, мегӯем: оё ин ибораи ту ҳақиқат аст? агар бале гӯяд, мо ба ӯ мегӯем: ин тавр бошад, ту мавҷудияти ҳақиқати мутлақро тасдиқ кардӣ. ва агар не, ман онро танҳо нисбати худам ҳақиқати нисбӣ меҳисобам, гӯяд, пас мо ба ӯ мегӯем: вале ман чунин намеҳисобам. пас чаро касеро ки ба ҳақиқати мутлақ чанг зада ба ту мухолифат меварзад, инкор намуда онро карахтӣ мепиндорӣ? ин нигилизми бемаънӣ барои фикри насси кушод низ фазои муносибе ба вуҷуд овард. мувофиқи ин фикр ба насси ваҳӣ ҳамчун нассе муомила бояд кард, ки танҳо як ҳақиқатро, ки мусулмон бояд онро дарк карда тибқи он амал намояд, надорад, балки фаҳмиш нисбӣ буда ҳеҷ кас дигареро дар иштибоҳи фаҳмиш гунаҳкор карда наметавонад. ин аст, эй бародарон, натиҷаҳои илҳод, ки ҳамаи 9 ибораеро ки мо зикр карда будем инкор мекунад. аллоҳ осмонҳову заминро бо ҳақ офарид ва бо ҳикмати худ барои онҳо қонунҳои ҳастӣниҳод ва инсонро бар асоси он фитрате офарид, ки барои ӯ принсипҳои зарури мантиқиеро, ки ақли инсон дар кашфи моҳияти чизҳо ба онҳо такя мекунад, ба вуҷуд меоварад. аз ин рӯ барои мулҳид на аллоҳ вуҷуд дорад, на офариниш, на ҳикмат, на қонунҳои устувор, на фитрат, на принсипҳои мантиқӣ, на ақли бовариноки инсонӣ, на ҳақ ва на ҳақиқатҳои мутлақ, на натиҷаҳои боварибахши илмӣ, ки дар асоси онҳо қоидаҳои умумӣ бароварда шавад, ва на забони муштараки ақлӣ. аз ин рӯ ин баста комилан кушода мешавад. ба касе ки дилашро аз зикри мо бехабар сохтаем ва аз пайи ҳавои нафси худ меравад ва натиҷаи корҳояш зоешавӣ ва ҳалокат аст, пайравӣ макун. ин ҳама натиҷаи инкори Аллоҳи мутаол аст ва ононе ки дар ягон зинаи ин поёнравӣ қарор гирифтанд, касоне ҳастанд, ки аз лавозимот ва паёмадҳои он чашм пӯшида бо эътиқоди худ дар тазод ҳастанд. эй бародарон, аз суханони қаблан гузашта ба мо маълум мешавад, ки ҳақиқат бидуни имон ба Аллоҳи мутаол вуҷуд надорад, зеро ӯ комил буда маҳз ӯ дар инсон ҳақиқатҳои мутлақро, ки ба он худи инсон расида наметавонад, гузоштааст. аз ин ҷо маънои чуқури ибораи зерини олимон бароямон фаҳмон мегардад. илм дар бораи худо асоси илми ҳар чизест. аз ин рӯ касе ки мавҷудияти худоро намепазирад, наметавонад назарияи илмии устувориро эҷод кунад. ва ин аст маънои суханони ибни Қайим. инкор кардани ҳастии холиқ дар ақлу фитрат монанди инкори худи илм буда, миёни онҳо ҳеҷ тафовуте нест. ҳатто дар назди ақлҳои закию дурахшон ва фитратҳои саҳеҳ ба махлуқ далолат намудани холиқ аз баръакси он дида бештар аст. яъне ҳастии холиқро барои мавҷудияти махлуқ далел кардан, аз ҳастии махлуқро барои мавҷудияти холиқ далел кардан дида истидлоли равшантар мебошад. сипас ибни Қайим гуфт: аз ибни Таймия шунидам, ки мефармуд: чӣ гуна метавонӣ барои зоте ки худ далели ҳар чиз мебошад далел талаб кунӣ? ва ӯ байти зеринро бисёр такрор мекард: агар рӯзро ба далел ҳоҷат бошад, пас дар зеҳни мо ҳеҷ чизи хубе нест. ин маърӯза инчунин ба мо кӯмак мекунад, ки ба саволи маърӯзаи гузашта ҷавоб диҳем. мо таъйид карда будем, ки эътирофи ҳастии холиқ дар инсон фитрӣ аст. аммо оё ин эътироф тибқи принсипи мантиқӣ ҳатман маънои мавҷудияти холиқро дорад? дар маърӯзаи имрӯза мо паёмадҳои инкори принсипҳои мантиқии фитриро, ки инсон дар худ пайдо мекунад, баён намудем. бо ин маърӯза мо онро идрок мекунем, ки чаро ҳақиқат арзиши олии мутлақ дар ислом мебошад, ки бе он замину осмон вуҷуд дошта наметавонанд. инчунин бо ин маърӯза маънои амиқи суханони зерини Аллоҳи мутаолро низ дарк менамоем. оё надидаи касонеро, ки дар бораи оёти худо муҷодала мекунанд, чӣ гуна аз ҳақ рӯйгардон ҳастанд? гӯё Аллоҳ азза ва ҷалла мегӯяд: оё оқибати касонеро, ки дар оёти табиӣ ва шаръии худо муҷодала мекунанд, надидае ки бо чӣ меанҷомад ва онҳо дар кадом водиҳои ҳайрат ва гумроҳӣ саргардон мешаванд. ин баҳси он буд, ки чӣ тавр принсипҳои мантиқӣ, ки дар барномаи фитрӣ мавҷуданд, ба ҳастии Аллоҳи мутаол далолат мекунанд. дар маърӯзаи минбаъда бо изни Аллоҳи мутаол далолатҳои дигари фитриро баҳс хоҳем кард. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.